аз бандаи Аллоҳ Умар ибни Абдулазиз ба масъули Самарқанд. Қутайба ба ислом даъват накарда Самарқандро зада гирифт. То вақти шом нашуда дар сарзамини Самарқанд ягон лашкари ислом намонад. дар замони Умар ибни Абдулазиз сарфармондаи машҳур Қутайба ибни Муслим ба тарафи шарқ ба роҳ мебарояд ва дар тарафи шарқ будагӣ шаҳрҳоро як то фатҳ карда меояд. вақте ки ба Самарқанд мерасад, се шарте ки ислом яъне шариати Аллоҳ муайян кардааст, ин шартҳоро нагузошта зада медарояд ва шаҳрро мегирад. самарқандиҳо яъне халқи Самарқанд дар он замон дар дини оташпарастӣ буданд. онҳо баъд мефаҳманд ки ин амал ба ислом зид аст. агар ба ислом даъват накунанд ва ҷизя пешниҳод накунанду як шаҳрро зада бигиранд, ин амали ба ислом зид буданашро нишон медиҳад. коҳинони Самарқанд яъне дар ҳамон замон пешвоёни Самарқанд ба амири муъминон Умар ибни Абдулазиз хат менависанду ба як намояндаи худ медиҳанд. ӯ намоянда инҳоро дар саҳифаҳои таърих навишта мондааст ки мегӯяд: ман шаҳр ба шаҳр гашта ба диёри мусалмонон, шаҳри Димишқ ки Дорулхилофат аст, рафтам. вақте ки ба шаҳри Димишқ даромадам, дар он ҷо аз байни биноҳо аз ҳама баландтарин биноро дидам. инсонҳо медароянду мебароянд, яъне рафтуомад зиёд аст. аз яке онҳо пурсидам ки хонаи амири муъминон ҳамин аст? чунки он бо ченаки ҷоҳилии худ чен мекунад. чунки дар тарзи ҳаёти ҷоҳилии худ ҷои зисти султонҳо нисбат ба дигарон дабдабанок, боҳашамат мешавад. ҳаёти онҳо нисбат ба ҳаёти дигарон дигаргун мешавад. ҳаёти онҳо фаровонтар мешавад. ҳаловату маишати онҳо нисбат ба дигарон зиёдтар мешавад. онҳо дар лаззатҳои дунё ғарқ мешаванд. хулас дар ҳаёти ҷоҳилӣ ҳаёти роҳбарҳо ҳамин тавр мешавад. лекин дар ҳаёти исломӣ, хусусан агар мо таърихи хулафои рошидинро назар кунем, чунки онҳоро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам барои мо намуна гуфта эътироф кардааст, аз онҳо пайравӣ кунед гуфтааст. мо дар ҳаёти онҳо яъне хулафои рошидин баръакси онро мебинем. ҳаёти онҳо нисбат ба дигарон соддатар мешавад. нисбат ба дигар мусалмонон тақвои онҳо зиёдтар мешавад. аз ҳамин сабаб ҳаёти онҳо оддӣ мешавад. ба намоянда ҷавоб медиҳанд ки не, ин масҷид аст. дар ҳақиқат мебинад ки баъзеи одамон рукӯъ, баъзеҳо сажда карда истодааст, гуфта менависад. сипас мепурсад аз яке онҳо ки шумо чӣ кор карда истодаед? мегӯяд мо намоз хонда истодаем. ин чӣ гуна дин аст? гуфта мепурсад. баъдан дини исломро ба ӯ мефаҳмонанд ва он калимаи шаҳодатро гуфта ба дини ислом медарояд. пас он мегӯяд ки ман дар ин ҷо бегона ҳастам, яъне ғариб ҳастам. барои ман хонаи султони мусалмонон дар кор аст. ба он кас хат овардам. мепурсад: амиралмуъмининро мегӯӣ? ҳа, бале. мегӯяд: ба ҳамин роҳ рост меравӣ, ҳо ана ҳамон хонаро мебинӣ? ана ҳамон ҷо хонаи амири муъминон аст. мебинад ки як хонаи аз лӯҳ сохта шуда, як хонаи оддиро нишон дода истодааст. баъдан ин мегӯяд ки маро масхара карда истодаӣ. боз ҳам бо ченаки ҷоҳилии худ тасаввур мекунад, чунки роҳбарҳои онҳо дар қасрҳои пуршукӯҳ, қасрҳои баланду зебо, яъне худатон тасаввур кунед, зиндагӣ мекунанд. ин хонае ки аз хонаҳои мардум ҳеҷ фарқе надорад, яъне хонаи аз лӯҳи сохтагиро ҳеҷ тасаввур ҳам намекард. гуфт: маро масхара мекунӣ? гуфтанд: не, дар ҳақиқат ин хонаи амири муъминон аст. вақте ба назди хона наздик мешавад, мебинад ки як нафар ҷойҳои девор ки чапа шудааст лой мекунад ва як зани дигар ба он лойро дароз карда истодааст. боз дар ғазаб шуда меояд: ман гуфтам хонаи амири муъминонро нишон биде, ту боши як хонаи лойчиро нишон додӣ. ки мегӯяд: не, ҳамон аст,
ҳамон инсон амири муъминон аст. дубора баргашта меравад ва дарвозаро мезанад ва мебинад ки зан ба хона медарояду баъдан Умар ибни Абдулазиз меояд. вомехӯранд ва кори ин шахсро мепурсад. ин намоянда хатро дароз мекунад, хатро мехонаду дар паси хат ду ҷумларо менависад ки мегӯяд: аз бандаи Аллоҳ Умар ибни Абдулазиз ба масъули Самарқанд, барои ҳалли масъалае ки инҳо зикр карданд як қозӣ таъин кунед. тамом, ҳамин ду ҷумларо менависад. Умар ибни Абдулазиз навистан пас муҳрро мезанаду пас он хатро медиҳад. ин шахс хатро мегираду ба роҳ мебарояд. мегӯяд: дар роҳ хатро партофтанӣ будаму лекин аз он тарсидам ки самарқандиҳо гапи маро бовар намекунанд. оё ту дар ҳақиқат рафтӣ ё ин ки нарафтӣ? гуфта маро дурӯғгӯй набароранд, гуфта хатро гирифта рафтам. набошад ин ду калимае ки дар ин хат навистааст чӣ фоидае дорад? як лашкаре ки тамоми шаҳрҳои шарқро фатҳ карда омадааст, ин ду калима гап чӣ гуна ин лашкарро аз сарзамини мо мебарорад, гуфта хатро партофтанӣ будам. дар ҳоле ки исломро қабул кардам, бо фазли Аллоҳ рафтам. дар роҳ дар ҳар масҷиде ки намоз хонда меомадам, одамҳо ба ман ҳурмати иззат мекарданд, гуфта менависад. баъдан вақте ки ба Самарқанд омадам, ба пешвоён хатро додам, онҳо низ хатро хонданд, пас ҳайрон шуданд, ноумед шуданд ки ин ду калима гапи бефоида аст. тамом. сипас хатро бурда ба масъули Самарқанд медиҳанд. масъул бошад, барои ҳалли масъалаи инҳо як қозӣ таъин мекунад. як рӯз қозӣ ҳамаро ҷамъ карда, яъне ҳама халқро ҷамъ мекунад ва дар назди халқ аз пешвоёни Самарқанд мепурсад: шумо чӣ даъво доред? чӣ мушкиле аст ки шумо ба қозӣ шикоят доред? гуфта мепурсад. онҳо бошад мегӯянд ки Қутайба ба ислом даъват накарда, шартҳои исломро нагузошта Самарқандро зада гирифт. он вақт Қутайба ибни Муслим вафот кардааст. сипас аз ноиби ӯ мепурсанд ки чӣ мегӯӣ дар ин гап? мегӯяд дар ҳақиқат ҷои инҳо минтақаи бузург буд. аз ҳамин сабаб Қутайба тарсид ва гуфт: агар инҳоро 3 рӯз муҳлат диҳем, ба мисли дигар минтақаҳое ки муҳлат додем, инҳо ҷамъ шуда бар муқобили мо як қувваи бузург мешаванд, гуфта аз ҳамин тарсида зада даромад. баъдан қозӣ мегӯяд ки ба Аллоҳ қасам ки мо дар роҳи Аллоҳ барои ҷиҳод мебароем. мо барои кибру ҳавас ё ин ки тамоми заминҳои ҷаҳонро зада гирифтан ба роҳ намебароем. баъдан қозӣ ҳукм мебарорад. мегӯяд ки тамоми лашкари ислом аз ин шаҳр берун барояд. то вақти шом нашуда дар сарзамини Самарқанд ягон лашкари ислом намонад. ҳама аз ин шаҳр берун барояд. ягон лашкари мусулмон намонад. сипас ҳукм мекунад ки амир ба онҳо исломро фаҳмонад ва ба ислом даъват кунанду шартҳои исломро гузошта ихтиёрашон бидиҳанд. баъдан қумандон онҳоро ба ислом даъват мекунаду ихтиёрашон медиҳад. онҳо ин чизро дида дар ҳайрат меафтанд, чунки дар таърихашон ин гуна корро надида буданд. сипас мегӯяд ки ҳукме ки дар ин уммат аст, яъне дар ин халқ аст, ин ҳукм, ин ҳокимияти инҳо барои мо як неъмат ва раҳмат аст. аз ҳамин сабаб аксарияти самарқандиҳо исломро қабул мекунанду мусалмон мешаванд ва касоне ки қабул намекунанд барои онҳо ҷизя фарз гардонида мешавад.